Салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Бошгоҳи Каталонӣ дар даври чоруми Ла Лигаи Испания бо дастаи Севилья дар бозии сафарӣ рақобат кард. Пеш аз ин дидор Барса бо 7 имтиёз дар мақоми сеюми ҷадвал ҷойгир буд ва барои наздик шудан ба рақиби принсипалии худ Реал Мадрид ғалаба дар бозии мазкур бисёр муҳим арзёбӣ мешуд. Севилья монанди дастаҳои қаблие ки Барса бо онҳо бозӣ анҷом дода буд, заифу сокин майдондорӣ намекард. Чӣ хеле ки Хави қаблан қайд карда буд, Севилья дар майдони худ бисёр ҳарифи сарсахту сангин мешавад ва бо эҳтиёт бозӣ кардану идораи бозиро ба даст гирифтан ба фоидаи кор мешавад. Барселона нисбат ба рақиб дар вазъи хубтар қарор дошт ва талафоти кадрӣ низ надошт. ҳунари шогирдони Хави, ҳисоби бозӣ ва натиҷаи ба даст овардаи дастаи Каталониро баъд аз чанд лаҳза бо ҳам хоҳем дид. лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш намекунем дӯстон. Акнун бошад ба роҳат шинеду тамошо кунед. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тунд шуда истодаанд. На ҳама топ дастаҳо мавсимиро бобарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии даста пеш аз шурӯи бозӣ чунин буд: дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Балде, Араухо, Гарсия ва Кунде, нимҳимоятгарон Бускетс, Педри ва Гави, ҳамлагарон Дембеле, Левандовски ва Рафиня. аз дақиқаҳои аввали бозӣ Севилья бо ҳамлаҳои хатарнок ҳунарнамоиро оғоз карду меҳмондории хуб кардан хост. аллакай дар дақиқаи чорум Ракитич аз паси Иско истифода бурда мехост ки алоби чашми Барсаро гирад. вақте ки Тер Штеген дар майдон аст, ин кор ба осонӣ рух нахоҳад дод. як дасти ӯ кофӣ буд ки ин вазъ бехатар гардонида шавад. ин барои даста кофӣ набуд. ҳимоятгарон то 20 дақиқаи бозӣ гӯё дар майдон раҳгум зада буданд. хатти дифоъи Барса ба осонӣ рахна карда мешуд ва ҳатто дар дақиқаи 12 Ламела тавонист гол занад, вале дарҳол довар ишораи онро кард ки офсайд будаасту гол бекор карда шуд. баъдан Эл-Насири низ имкони хуби голзанӣ пайдо карду хатарҳои хавфнок дар назди дарвозаи Тер Штеген ба амал овард. Хави дастуру супоришҳои заруриро ба шогирдонаш расонд ва онҳоро роҳнамоӣ мекард. ин самари худро овард ва дар дақиқаи 21 Дембеле аз контрҳуҷум истифода бурда тӯбро ба пеш бурд. паси ӯро Левандовски коркар карда моҳирона тӯбро ба дарвоза зад, вале ҳимоятгарон онро баргардондаду дар зарбаи дуюм Рафиня бо сар гол заду ҳисоби бозиро боз кард. роҳи даста боз шуд. дар дақиқаи 36 Каталониё ҳуҷумро аз канори рости майдон карда, Кунде бехато тӯбро ба ҷаримагоҳ партоф кард. Левандовски устоди голзанӣ моҳирона тӯбро вориди дарвозаи мизбонон кард. ин голи панҷуми Роберт дар мавсими ҷорӣ ба ҳисоб мерафт. дар охирои қисми аввали дидор худи Кунде низ имкони зебои ба самар расонидани гол бо сарро дошт, вале зарба хато равона карда шуду бо ҳисоби 2-0 дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисми дуюм диданию ҷазобтар шурӯъ шуд. дар дақиқаи 50 Шерони зардпӯш аз зарбаи кунҷи тӯбро коркард карда ба ҷаримагоҳ партофт аз ҷониби Рафиня шуд. Кунде ба қавли скидка ба Гарсия кард ки ӯ бехато ҳам тӯбро ҳам дарвозабонро вориди дарвоза карду ҳисоби бозиро 3-0 сохт. инро касе мунтазир набуд. Кунде муқобили собиқ дастааш аллакай дуюмин партофти головаро иҷро кард. аҳсану офарин ба ӯ. дар ҳақиқат бозиаш имрӯз тамоман фарқкунанда буд аз бозиҳои пешин. соҳибони майдон низ дар рафти бозӣ баъзан ҳолатҳои хатарнок созмон медоданд, вале муваффақ ба голзанӣ нашуданд. бозӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид ва Барселона бо 10 гол ба ҷои дуюми ҷадвал баромад ки аз Реал Мадрид бо 2 имтиёз ақиб мемонад. ин ғалаба нисбат ба бозиҳои пешин муҳимтар арзёбӣ мешуд, зеро Барселона акнун бозии навбатиашро муқобили Виктория Плзен дар Лигаи Қаҳрамонҳо доир мекунад. оғози хубе бо рӯҳияи ғалабаовар барои даста мешавад. Хави баъди бозӣ ҳунари шогирдонашро чунин шарҳ дод: дар умум аз бозӣ хушҳолам. мо рафти бозиро чӣ хеле ният доштем ба даст гирифтем. Севилья дастаи қавӣ аст. онҳо 10-15 дақиқаи аввал ба мо мушкилоти ҷиддӣ сохтанд. баъдан мо имкони зиёди голзанӣ доштем, вале дар чунин варзишгоҳ гол задан мушкил аст. бояд нақши Тер Штегенро ҳам қайд кунем ки дарвозаамонро Эмин нигоҳ дошту мо бо ҳисоби 0-3 ғалаба кардем. ин нишондоди хубест ки кам дастаҳо дар писухан нишон медиҳанд. мо бозии мавқеӣ бештар ба кор мебарем, вале ман ба бачаҳо иҷозат додам ки агар имкон пайдо шавад аз маҳорати инфиродиашон истифода баранд. даста дар роҳи дуруст аст ва мо бояд ҳамин хел идома диҳем. Гарсия ки қаблан аз ҷониби Хави таърифу тавсиф шуда буд, дар ин бозӣ ба майдон баромада ба ҳисобаш голро низ ба қайд гирифт. ӯ низ эҳсосоташро чунин баён кард: ман дар ҳолати хуб қарор дорам. мехоҳам боз талошу заҳматамро идома диҳам.
хело хушҳолам ки хави ба ман боварӣ дораду таърифам мекунад. Дар ҳаят рақобат барои мавқеъ шадид аст ва ман низ аз марра ақиб мондан намехоҳам. ёдовар мешавем ки Ферран Торрес ва Сержи Роберто Гарсияро бо голи задааш табрик карданд. акнун бар сару саҳифаи ҷадиде дар мавсими нави Лигаи Чемпионҳо интизор аст. Он ҷо дар ҳар бозӣ ғалабаю имтиёз ба даст овардан мисли обу ҳаво зарур аст. ба даста муваффақият дар бозиҳои оянда хоҳонем. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр дӯстон.